Охи чӣ кем ку? А 158 сом, қиматш нагирифтем. Бешхи? Хайр бука. Салом алейкум. Мауки. Алейкум салом. Беша шукр, то тенди брачка. Лаҳмаш мекунӣ, чӣ кор мекунӣ? Ин устухона чӣ ба майда намекунам? Аввали тари мени ба. Тари мени ба гӯшти холиш мемона охир. Ура лаҳм мефурӯшӣ? А, шумо да выгодно, я устухони майдака брорену хаша лаҳм фурӯшем, қимат бошем. Э, вой, ма кардем. Раката парту. Яка ҳар рӯз пардеста. Ҳеҷ не бираста. Чӣ ҳаста ака? Чида? Чизо пакет. Ака аваз мегӯяд дар коронавирус одамое ки пул надоранд марҳамат. То кор сар шидана би. Устухон бепул, а? То кор сар шидана би чари. Ала. Ина гӯштош, дили ҷигараш. Ай, ну чо тоза мебинем. Ина гӯштош. Гӯштфурӯшҳо дар карантин кор кардистанд. Бале. Устухон килои устухон чанд сомон? 50. Даже устухон дар карантин 50 мефурӯшанд. Баъд айгиҷои мардум раҳи зиндагишона меёбанд. Мардум бугу шукр бугӯ ки як ҷош кор мена мехӯрем. Ҳамраво. Агар мака аваз кор накунам, ними таган скелет гӯш намемонам. Бегӯш мемонам баъд. Бегӯш мемонам. Чанд кило мебурӣ? Ава? Неми, неми. Иҷа? 40 кило. 20 килош кака, 40 кило. Нимша мекашем. Хича тоқав кашида мешавад. Хича полу кашида мешавад. Я. 3.5 кило, 3.7. 3.7 як филе ина. Филе чия? Филе ҳама ҷо милоимак шуд. Уш чи тагиш чанд сомон? Чай чанд қайма? Боз мебинем дар туроза. Гӯшти лам чанд сомон? Гӯшти лам 430. Ина филе. Дидем, дидем, филеша. Филеша фаҳмидем чи. 430 сом? Вай хеле нафароне ки тамоман имконияти шароити мисол вай надоранд, кор надоранд дар карантин, бекор чанд қа хованд. Бо мақсад занакай, мардак нест, тоқат кунад, мисол занакай. Ягон кило гӯшт метавонед дода барои тим? Астағун поли бесплатно барои қати руған бесплатно. Гӯшт чи гӯшт устухон? Гӯшт чи гӯшт? Панҷ занак дар як хона хе кор намекунанд, хона дар хона хов. Я 10 кило, 15 кило гӯште барам тимшон. Агар руған гӯшт бесплатно, руған суғун, астағун руған гӯшт. Чанд кило мебурам? Ё бисмиллаҳи раҳмони раҳим. Агар намирабти баремшон аҷоиб мешаванд. Дига оё бубран кор намебуроям ба. Гап метиям? 15 кило буромад. 6 кило 600 рубли. 5000, а? 6000.